Имрӯз 6 январ аст ва шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро мустақиман тамошо доред. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам дар каноратон, азизон. Салом. Нахуст таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳо. Даҳҳо ҳазор нафар дар Теҳрон бо генерал Сулаймонӣ видоъ карданд. Раҳбари рӯҳонии Эрон ваъда дод, ки куштори фармондеҳ бо интиқоми шадид рӯбарӯ мешавад. Соли нав бо нархҳои нав дар Москва варзиши патент барои муҳоҷирон 7% баланд рафт. Муҳоҷирон нороҳатанд, буҷаи давлатӣ фоида мегирад. Ва адвокати афшудаи тоҷик мехоҳад ноновари худро аз артиш баргардонад. Додситонии ҳарбӣ даъвои модарро беасос медонад. Зиндонӣ шуд, ки корда мегирад, маълумоти олиам дошта бошед. Аммо шурӯъ мекунам аз як хабари дигар. Имрӯз дар вилояти Тюмени Русия автобуси муҳоҷирони тоҷик, ки аз Хуҷанд ба Сургут ҳаракат мекард, ба садама дучор шудааст. Дар пайи он 7 нафар маҷрӯҳ гаштанд. Ҳолати яке аз онҳо, ки зан ва сокини ноҳияи Мастчоҳ аст, сангин арзёбӣ мешавад. Ба қавли табиби маҳаллӣ Ҷумъахон Раҳмонов, ҳамаи маҷрӯҳон ба беморхонаи вилоятии шаҳри Тоболск интиқол ёфтанд. Раёсати бозрасии давлатӣ дар вилояти Тюмен гуфт, садама дар шоҳрои Тюмен Ханты-Мансийск ба амал омад. Автобуси мусофирбар ба мошини борбар бархӯрдааст. Дар дохили автобус 30 мусофир қарор доштанд. Ронанда ва мусофири мошини борбар ба ҳалокат расиданд. Субҳи имрӯз даҳҳо ҳазор сокини Теҳрон ба маросими видоъ бо генерали нерӯманд Қосим Сулаймонӣ ба кӯчаҳои ин шаҳр рехтанд. Рӯйдодҳои ахири Ироқ бо кушта шудани Қосим Сулаймонӣ минтақаи Ховари Миёнаро вориди шароити навине кардааст. Раҳбарони Ҷумҳурии Исломии Эрон ба гирифтани интиқоми сахт таъкид карданд. Мақомоти кишварҳои мухталиф Эрон ва Амрикоро ба хештандорӣ ва коҳиши таниш даъват доранд. Абдулло Ашуров гузориш медиҳад. Рӯзи 6 январ ҷасади генерали эронӣ Қосим Сулаймонӣ ба Теҳрон интиқол дода шуд. Барои худоҳофизӣ бо генерал Сулаймонӣ, ки фармондеҳи нерӯҳои Қудсро бар дӯш дошт, даҳҳо ҳазор мардум ҷамъ шуданд. Сулаймонӣ, ки раҳбари амалиёти пинҳонии низомии Эрон дар хориҷ аз хоки ин кишварро бар ӯҳда дошт, 3 январ бар асари ҳамлаи ҳавоӣ дар фурудгоҳи Бағдод ба қатл расид. Ҷасади Сулаймониро субҳи шанбе ба шаҳри ҷанубу ғарбии Аҳвоз ва аз он ҷо ба шаҳри Машҳад интиқол дода буданд. Дар маросими видоъ дар шаҳри Теҳрон ҷасади раҳбари гурӯҳи ниманизомии ироқӣ Абу Маҳдӣ Алмуҳандис ва чанд тани дигар, ки дар ин ҳамлаи Бағдод ба ҳалокат расиданд, дар канори ҷасади Сулаймонӣ ҷой дода шуданд. Маросими видоъро дар Теҳрон раҳбари рӯҳонии Ҷумҳурии Исломии Эрон Оятуллоҳ Алии Хоманаӣ сарварӣ кард. Рӯзи ҷумъа Хоманаӣ ваъда дод, ки куштори Сулаймонӣ бо интиқоми шадид рӯбарӯ мешавад. Дар пайи он президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп гуфт, агар эрониҳо ба амрикоиҳо ва ё манфиати амрикоиҳо ҳамла кунанд, Амрико 52 макон ва аз ҷумла ҷойҳои фарҳангии Эронро ҳадаф қарор медиҳад. Ҷасади Қосим Сулаймонӣ фардо дар зодгоҳаш шаҳри Кермоншоҳ ба хок супурда мешавад. Бо даъвати Русия 6 январ Шӯрои Амнияти Созмони Милали Муттаҳид вазъи Либияро баррасӣ мекунад. Як рӯз пеш бо ҳадафи ба истилоҳ ҳамоҳангсозӣ ва рушди ситоди марказии ҳукумати аз тарафи Созмони Милали Муттаҳид эътирофшудаи Либия, Туркия ба ин кишвари Африқои Шимолӣ нерӯ фиристод. Ҳафтаи гузашта Антонио Гутерреш аз ҷонибҳои даргирии Либия даъват кард сари мизи музокирот нишинанд. Аммо як рӯз пас аз ин даъват Академияи низомии шаҳри Тароблус мавриди ҳамлаи ҳавоӣ қарор гирифт. Дар натиҷаи ҳамлаи ҳавоӣ ба Академияи низомӣ дар шаҳри Тароблуси Либия камаш 30 донишҷӯй кушта ва 33 нафари дигар маҷрӯҳ шуданд. Рӯзи якшанбе раиси донишкадаи низомии Тароблус Саид Алмалтӣ гуфт, ки мушак дар байни ду гурӯҳи донишҷӯён ба замин бархӯрд. Дар майдони машқ беш аз 70 донишҷӯй тамрин доштанд ва мушак рост дар миёни онҳо таркид. Ҳукумати Паймони Миллии Либия ба ёди қурбониҳои ин ҳамла 3 рӯзи мотам эълон кардааст. Ҳукумати Либия, ки дар шаҳри Тароблус қарор дошта, аз сӯи Созмони Милали Муттаҳид эътироф шудааст, дар изҳороти ҳамларо маҳкум намуда афзудааст, ки масъулияти ин амал бар дӯши нерӯҳои хориҷии пуштибон аз ҷинояткори низомӣ Ҳафтар мебошад. Раҳбари артиши миллии Либия Халифа Ҳафтар Иброз доштааст, ки бо ҳамлаи ҳавоӣ ҳеҷ иртиботе надорад ва мушакборони Академияи низомиро нирӯҳои зери назорати ҳукумати Либия, ки дар Тароблус қарор доранд, амалӣ кардаанд. Артиши Халифа Ҳафтар сар аз моҳи апрели соли 2019 саъй дорад Тароблусро ишғол намуда, ҳукумати аз тарафи Созмони Милал эътирофшудаи Либияро аз сари қудрат барканор кунад. Дар ин бархурдҳо ҳазорҳо нафар куштаву маҷрӯҳ шуда, беш аз 120 ҳазор каси дигар макони доимии зисташонро тарк кардаанд. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Шурӯъ аз ҳамин моҳ муҳоҷирони тоҷик дар Русия иҷозаи кор ё худ патентро бо нархи баландтар дастрас хоҳанд кард. Танҳо дар Москав арзиши патент 7% афзоиш ёфтааст. Шаҳрдори пойтахти Русия мегӯяд, дар соли гузашта аз ҳамин ҳисоб буҷаи давлатӣ миллиардҳо доллар фоида дидааст. Муҳоҷирони тоҷик бошад, ҳамеша зидди чунин тасмими мақомоти Русия буданд, чун маҷбуранд бахши муҳими даромадашонро сарф кунанд. Шодмонияти мавзӯъро идома медиҳад. Ҳамакнун коргарони хориҷӣ барои дарёфти иҷозаи кор дар пойтахти Русия ҳар моҳ бояд 5350 рубл бидиҳанд. Афзоиши нархи патент бар асоси тағйирот ба қонуни андози шаҳри Москав сурат гирифтааст. Соли 2018 арзиши иҷозаи кор дар Москав моҳе 4500 рублро ташкил медод. Шаҳрдории Москав ба ҳисоби тахминӣ мегӯяд, соли 2019 буҷаи давлатӣ аз ҳисоби патенти муҳоҷирон 18 миллиард доллар пур шуд. Сергей Собянин, шаҳрдори Москав, ба ин бовар аст, ки коргарони хориҷӣ бояд ҳатман андоз супоранд. Собянин дар як ҷаласаи шаҳри Москав гуфтааст, муҳоҷирон набояд назар ба шаҳрвандони Русия ба кордиҳандагон арзон биафтанд. Ҳамаи онҳое, ки ба Москав барои кор меоянд, бояд андоз супоранд. Аз соли 2020 арзиши патенти кор барои коргарони хориҷӣ дар минтақаҳои дигари Русия ҳам боло рафт. Ин дар ҳолест, ки ба гуфтаи худи муҳоҷирон, дар шароити камбуди кор дар Русия, ки баъди ишғоли Қрим дар соли 2014 ва пуштибонии ҷудоиталабон дар шарқи Украина мавриди таҳрими Ғарб қарор гирифт, шароити кору даромад то рафт сангинтар мешавад. Бисёре аз муҳоҷирон аз болоравии арзиши патент розӣ нестанд ва мегӯянд, даромаде, ки онҳо ба даст меоранд, бо харҷҳои ҳатмие, ки қонунҳои Русия муқаррар кардааст, мувофиқат намекунад. Бар асоси иттилои манобеи мухталифи давлативу ғайридавлатӣ, соли 2019 беш аз 500 ҳазор шаҳрвандони Тоҷикистон дар Русия бо ҳадафи кору даромад қарор доштанд, вале ин дар муқоиса бо 6-7 соли пеш ба маротиб камтар аст. Бармегардем ба Тоҷикистон. Мақомоти интизомии Тоҷикистон 27 нафарро бо гумони узвият дар созмони Ихвон улмуслимин дастгир кардаанд. Чанд манбаъ дар мақомоти интизомӣ имрӯз ба Радиои Озодӣ гуфтанд, як шабакаи аъзои ин созмони мамнӯъ дар кишварро ошкор кардаанд ва ин афрод дар як ҳафтаи ахир боздошт шуданд. Теъдоде аз ин афрод дар вилояти Суғд, Хатлон ва шаҳри Душанбе дастгир гардиданд. Дар байни онҳо устодони донишгоҳҳо ва раиси яке аз ҷамоатҳо низ будааст. Созмони Ихвон улмуслимин аз соли 2006 дар Тоҷикистон чун созмони ифротӣ ва мамнӯъ эълон шудааст. Барномаи хабарии Радиои Озодиро идома медиҳем. Мудири гимназияи иқтисодии шаҳри Душанбе аз вазифааш сабукдӯш шудааст. Барканории Гулистон Собирова ҳудуди 2 ҳафта пас аз шикояти кормандони ин муассиса ба дастгоҳи президент ва дигар ниҳодҳои зирабт сурат гирифт. Ҳарчанд худи Гулистон Собирова мегӯяд, ки бо хоҳиши худ аз кор рафтааст. Чуну чароро аз Сарвинози Рӯҳулло мешунавем. Гулистон Собирова, мудири гимназияи иқтисодии шаҳри Душанбе, рӯзи 4 январ аз мақомаш барканор шуда ва ба ҷои ӯ Рухшона Маҳмуродова, директори мактаби интернати рақами 4 шаҳри Душанбе, таъин шудааст. Тасмими таъину барканории раҳбарони муассисаҳои таълимие, ки зерсохтори ҳокимияти иҷроияи давлатии шаҳри Душанбе ҳастанд, дар мувофиқа бо раиси шаҳри Душанбе гирифта мешавад. Худи Гулистон Собирова рӯзи 6 январ дар як суҳбати кӯтоҳи телефонӣ ба Радиои Озодӣ ин хабарро тасдиқ кард, вале вай гуфт, ки бо аризаи худ аз кор рафтааст ва ҳоло феълан ҷои кор намекунад. Охири моҳи декабр як гурӯҳ кормандони ин муассисаи таълимӣ бо як номаи боз ба дастгоҳи президент, Оҷонсии хизмати давлатӣ ва Вазорати маориф ва илми Тоҷикистон шикоят бурда буданд, ки фаъолияти мудири ин муассисаро дубора тафтиш кунанд. Як нусхаи ин нома, ки ба дасти Радиои Озодӣ ҳам расида буд, аз он нигаронӣ мешуд, ки мудири ин муассиса бо вуҷуди қатъ шудани парвандааш ва афв шуданаш бар асоси қонуни афв ҳанӯз ҳам курсии раҳбариро дар ин муассисаи таълимӣ ҳифз кардааст. Омӯзгорону кормандони гимназияи иқтисодии шаҳри Душанбе аз он шикоят доштанд, ки раҳбари ин муассисаи таълимӣ гурӯҳе аз онҳоро маҷбур кардааст, ки аз идомаи фаъолияташон даст бикашанд ва бархеро ҳам маҷбур кардааст аризаашонро нависта тарки кор кунанд. Худи Собирова гуфта буд, ки ӯ бар асоси қонуни афв аз ҷавобгарӣ озод шудааст ва ҳеҷ гуна доғи судӣ надорад. Ин гимназия соли 2008 таъсис ёфтааст ва дар он дар ҳоли ҳозир 560 хонанда таҳсил мекунанд. Нархи таҳсил солона дар ин муассисаи таълимӣ ҳудуди 6000 сомонӣ будааст. Сарвиноз Рӯҳулло, Афсона Якобиршо, Радиои Озодӣ, Душанбе. Қаҳрамони дигари мо низ афв шудааст ва мехоҳад писари худро аз артиш баргардонад. Ӯ дар суҳбат бо ҳамкорони мо Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло гуфт, 5 соли маҳбас ӯро бемору бемадор ва бекор кард. Бар илова, тирамоҳи имсол ноновари ӯро ба хизмат бурданд. Дӯстони ҳарбӣ даъвои Райҳона Саидоваро беасос хондаву мегӯяд, ҷалби писараш ба хизмати ҳарбӣ дар доираи қонун буд. Ин адвокати собиқадори тоҷик, ки бо гуноҳи қаллобӣ беш аз 5,5 соли умри худро дар зиндон сипарӣ кард, пас аз раҳоӣ дар бораи ҷалби ғайриқонунии писараш ба артиш ва шароити сахти маҳбас суҳбат мекунад. Ӯ соли 2014 ба муҳлати 10 сол маҳкум ба зиндон шуда, моҳи октябр бар асоси қонуни нави афв аз маҳбас озод гардид. Аммо бо озод шудан, тавре худи ӯ афзуд, хабар ёфт, ки ягона ноновари хонаводаро ҳангоми даъвати тирамоҳӣ иҷборан ба хизмат бурданд. Бемор аст. Соли 2015 писарам бемории шадиди роҳҳои нафас, пневмония шуда будааст, бистарӣ дар беморхона будааст. Ин ҳамаи ҳуҷҷатҳоро пешниҳод карда, новобаста аз ин муҳлати 8 соат то соати 2 шава писарчам ҳамҷа манъ кардам, баъд ба хизмати ҳарбӣ сафарбар кардам. Ба гуфтаи ин ҳамсӯҳбатамон, ӯ дар асл ду писару як духтар дорад, аммо пас аз ҷудо шудан аз ҳамсараш соли 2010 писари дуввумаш ба ихтиёри худ назди падар рафтааст ва Алиҷон якка писар ба ҳисоб меравад. Одаме, ки зиндонӣ шуд, ки корда мегирад, маълумоти олиам дошта бошӣ. Ӯ барои баргардонидани писараш аз хизмат ба Сарпрокуратураи ҳарбии Тоҷикистон нома ирсол намуд. Масъалаи ҷалби писараш ба артиш ва вазъи зиндагии сангини худро шарҳ додааст. Сарпрокуратураи ҳарбии кишвар ба номаи Саидова посух дода гуфтааст, новобаста аз он ки писараш бар тарбияи собиқ шавҳараш гузаштааст, ин зан аз ҳуқуқи модарии вай маҳрум нашуда, барояш ҳамчун фарзанд ба ҳисоб меравад ва якка писар будани Алиҷон дар оиларо беасос арзёбӣ намудааст. Дилшод Ҷураев, ҳуқуқшиноси тоҷик, ки масъалаи ҷалби ҷавонон ба артишро пайгирӣ мекунад, мегӯяд, ҳатто дар сурати саркашии ҷавонон аз артиш онҳо ҳақ надоранд, ки ӯро барои рафтан ба хизмати ҳарбӣ ба комиссариати ҳарбӣ ҳозир намоянд. Аммо ба гуфтаи ин ҳуқуқшинос, бар асоси қонун фарзанди ин адвокати собиқ якка писар ҳисоб намешавад. Моддаи 20 уҷа гуфта, ки агар писар дар оила писари ягона бошад ё писархонди ягона бошад, он шахс аз хизмати ҳарбӣ озод карда мешавад. Вале он ҷо гуфтагӣ дар оила, яъне ҳолате ки шумо гуфтед, ин дар як оила ҳаст. Масъалаи даъвати иҷбории ҷавонон ба артиш ва истифода аз шеваҳои гуногун барои сафарбарнамоии ҷавонон ба хидмат дар даъвати тирамоҳии соли гузашта ба як мавзӯи доғ табдил ёфта, дар ин самт пайваста шикоятҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ садо медод. Фурсате ки дар ихтиёр доштем ба поён мерасад. Канали мо дар YouTube бо номи Озодӣ Видео аст ва шумо метавонед, бинандагони азиз, навору гузоришҳои ҷолибро дар он ҷо тамошо кунед ва агар майл доштед, аз саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ истифода баред. Ман шуморо фардо дар Навиди Бомдодӣ мунтазир мешавам. То фардо, Худо нигаҳдор. Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha.